Хеле афсӯс, Умар. Ту бар ин духтурро аз даст додан намехостам. Ба мудирияти тандурустӣ фаҳмондам, аммо чизе ки дар тақдир навишта шудааст ба зӯрӣ намешавад. Барои ҳама чиз ба шумо ташаккур. Саломат бошед. Чӣ қадар вазнин аст имтиҳони инсон ва чӣ қадар муқаддас. Уқоб барои капкро аз як ҷо ба ҷои дигар бурдан бадани худро аз замин мебардорад. Ан ҳамин аз ҳама вазнинтарин вақт аст. Инсон ки аз паси ҳақиқат медавад, мутаассифона ҳақиқатро ба хушиҳои хурду ночиз иваз мекунад ва ба хатогӣ роҳ медиҳад. Роҳе ки сӯи ҳақиқат мебарад, агар ба охир расид, умеди дилҳо низ рафта рафта тамом мешавад ва роҳи баромад аз ин варта ва илоҷи нафаси озодро мекобад. Вагарна диле ки шод шудан мехоҳад, бисёр вақт аз роҳи рост гузаштанашро фаромӯш мекунад. Аз ҳақ ва адолат рӯяшро гардонда, мисле ки аз ҳақиқат дур шудан мехоҳад. Инсон якдам асири хушбахтӣ мешавад, баъд медавад ба сӯи хушбахтии дунё. Хуб, хушбахтию ҳақиқат кадом аст? Пуштатро аз ҳақиқат гардонда гурехтан ё истода бо ноҳақиҳо талош кардан? Худо аз шумо розӣ бошад, амак. Ташаккур, писарам, ташаккур. Ба шумо ҳам ташаккур. Умар! Ба ту гап дорам, Умар. Ин хел рафта наметавонӣ. Мо набояд ба онҳо сарфарорем. Ту инро фаҳмида метавонӣ ё не? Ана ҳуҷҷатҳои аз кор рафтанам, Сурма. То вақте ки муфаттишон натиҷа набароранд, ҳеҷ кор карда намешавад. Мешавад. Ба зулми кардаи хешу таборамон набояд тоқат кунем. Падарам ҳатто барои ту нигоҳ карданро манъ кардааст. Чи акнун мо ҳам бояд мисли Саидаву Ҳорун пинҳонӣ вохӯрем? Намедонам. Ғайр аз интизор шудан дигар чорае нест. Чаро бояд интизор шавем? Ки кай онҳо иваз мешаванд? Ивазшавии падарамро, амаки Ҳошимамро ё Доғанро? Камтар ҷасуртар будан лозим. Мо духтур ҳастем, Умар. Чанд сол хондем. Акнун ба корҳои кардаи онҳо чаро бояд чашм пӯшем ва аз хушбахтиамон даст кашем? Бояд бо онҳо мубориза бурд. Ҳаққи падару модар тоҷи сарамон, лекин дигар тоқат карда намешавад. Набошад, чӣ кор кунем? Ту чӣ пешниҳод дорӣ, Сурма? Хонадор мешавем. Шудака, бисёр фикр накунед. Ана, бинед, Доғанам аз шаҳр баргашт. Доған ягон хабар аст? Онҳоро пайдо кардӣ? Не, амак. Дар шаҳр чӣ қадар шиносе ки дошт, ҳамашро пурсидам. Бо зӯрӣ аз гулашон гирифтам, лекин ҳеҷ чиз намедонам. Онҳо ба куҷо гирехта бошанд? Ҳам нахӯред, ака. Мо ҳам пурсида пайдо мекунем. Ҷои онҳоро фақат ду нафар медонад. Лекин аз даҳони онҳо гап гирифта намешавад. Ман онҳоро намегӯям, ака. Боз як нафари дигар аст. Кист вай? Ҳурия. Ёди модар дигар аст, ака. Ҳорун тоқат карда наметавонад. Рост мегӯӣ. Барои ин чӣ кор кардан лозим? Ман ҳамаашро кайҳо кардам. Баъд аз мактаб барои туро гирифтан меоям. Чаро табат хира аст, Ҳорун? Чӣ шуд? Модарам. Ӯро дар маҳалла танҳо гузоштам. Ба фикрам кори хуб нашуд, Саида. Ман ҳам фикр мекунам, аммо аввал дар ин ҷо ҷоямонро мустаҳкам карданамон лозим. Мо ҳамаи инро дониста гурехтем. Ҳамин тавр, лекин кӣ медонад барои ҷоямонро ёфтан ӯро чӣ қадар азоб дода истодаанд. Ба ҳамаи нигоҳ накарда хуб буданашро медонистам. Дишаб хобам набуд. Фикри баргаштанро кардам. Яъне чӣ хел? Ҳамаи ин корҳои кардаамон бефоида буд, Ҳорун? Албатта ҳама азоб мекашад. Аммо барои хушбахтиамон ба ҳамаи ин тоқат карданамон лозим. Медонам, Саида. Ҳамашро фикр кардам. Акаи Умар ба ман кор ёфт. Акнун ба мақсадамон мерасидем. Аммо модарамро танҳо гузоштам. Ӯро фикр накарда наметавонам. Акаи Умар ин қадар ба мо кӯмак расонд. Акнун дар нимароҳ намегузорад. Модари ту модари ширии ӯст. Чизе ки нашавад, аниқ ӯро танҳо намегузорад. Рост мегӯӣ, Саида. Бо фикрҳои беҳуда саратро гаранг кардам. Ана занг ҳам шуд. Ба дарсат бирав. Ташаккур, Ҳорун. Хайр. Аз хурдӣ моро роҳат нагузоштанд. Ҳама вақт ба ҳамдигар душман кардан мехостанд. Ҳозир ҳам ҳамин тавр. Ин хел бошад, иваз шуданашонро интизор намешавем, Умар. Мо худамон иваз мешавем. Рост мегӯӣ, Сурма. Мо бояд тақдирамонро худамон ҳал кунем. Хонадор шуда ба онҳо мегӯем. Баъд маҷбур мешаванд, ки қабул кунанд. Ин ҷоҳилпарастиашонро поймол бояд кард. Мо ба ин ҷо барои беҳтар кардани зиндагӣ омадем. Интизор намешавем, ки кай ин гул хушк шуда хазон гардад, Умар. Сурма, рост мегӯӣ, Сурма. Рост мегӯӣ. Мо барои беҳтар намудани саломатии одамон ба ин роҳ рафтем. Мо бояд ҳеҷ гоҳ хаста нашавем. Ба зиндагӣ, ба оянда, бо умед нигарем. Чун шам равшанӣ бахшем, зиндагиамон ба дигарон намуна шавад. Агар шавад, дармонгоҳи худамонро мекушоем. Як хонаро иҷора мегирему ҳаёти нав оғоз менамоем. Агар боз ба мо монеъ шаванд, аз ин маҳалла баромада меравем. Орзуҳоямонро дар дигар ҷо амалӣ мекунем. Меравем. Вақте ки мо якҷо шудем, дигар касе ба мо зулм намекунад. Зиндагиамонро худамон обод мекунем. Ростӣ, шарм аз он дорам, ки чаро аз ту пештар ба ин кор ҷасорат накардам. Аз ин оила ҳам безор шудам ва аз ин маҳалла ҳам. Вақти қиматамон ба ҷангу ҷанҷолҳои бефоида сарф мешавад. Мо барои он нахондаем, ки бозичаи дасти дигарон бошем. Мақсадамон ҳаёти одамонро беҳтар гардонидан аст. Аз афташ оби дари хона қадр надоштааст. Барои ҳамин меравем, Сурма. Нашавад, меравем. Аз ҳамаашон бахшиш пурсида тарки ин ҷо мекунем. Бигзор ин ҷоро ягон каси дигар обод кунад. Ба ҳамдигарамон ваъда медиҳем. Гапам якто, Сурма. Чизе ки нашавад, туро танҳо намегузорам. Ҳеҷ вақт иҷозат намедиҳам, ки моро ҷудо кунанд. Ҳеҷ гоҳ. Ман тайёрам бо ту ақди никоҳ бандам. Хонум Ҳурия! Чӣ шуд, Маҳмад? Чӣ воқеа? Ҳорун ба дукон занг зад. Бо шумо гап задан мехоҳад. Чӣ? Хубанд? Дар куҷоянд? Ба ту нагуфт? Не, нагуфт. Баъд аз 5 дақиқа боз занг мезанад. Рафтем, ӯро интизор накунем. Чӣ шуд, Фикрат? Ягон хабар ҳаст? Майлаш бошӣ. Чӣ мегӯяд? Вай оҳанпораи занг зада ба модараш занг задааст. Аз дукони Маҳмад, ки ба ӯ кироя додан, гап мезанад. Нагуфта будам. Чӣ хеле ки мегӯяд, рӯбоҳ давр зада дам зада. Ман ҳиллаи вай рӯбоҳи макорро медонам. Шумо роҳат бошед, амак. Ман бошам, парво накунед. Илоҷашро меёбем. Хуб, майлаш. Зуд илоҷи вай занро ёбед. Вай, хонум Ҳурия, пули иҷораи дуконро каме дертар медиҳам. Мефаҳмам, Маҳмад. Ҳорун, писарам. Модарҷон, хуб ҳастед? Шуморо бисёр азоб додам. Эмон азоб диҳам, писарам. Фикр накун, ту хубӣ, ҷоятон хуб, дар ҷои бехатар ҳастӣ. Хуб аст, модар, ҳамааш хуб аст, лекин маро бубахшед, модарҷон, шуморо танҳо гузошта бо каси дигар рафтам, аз ман ранҷидед. Чаро меранҷам, писарам? Ту бошию ман меранҷам. Ту саломат бошӣ, парвои дунё надорам. Шумо ҳарду осуда бошед, шуд писараки ман. Чаро хомӯшед, модарҷон? Чӣ гап? Баъд гап мезанем, писарам. Маро бехабар нагузор. Баъд гап мезанем, майлаш. Хайр, Маҳмад. Хуш бошед. Ой, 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 ой. Саросема ҳастӣ, хонум? Кӯпрак маҳкам аст. Бо оҳанпораи зангзада дар чӣ хусус гап задед? Куҷоянд онҳо? Аз ту мепурсам. Гап зан. Ҷояшро нагуфт. Гуфта бошад ҳам намегӯям. Кадом модар ҷигарашро ба сагҳо медиҳад? Ба ман нигоҳ кун, лаънатӣ. Ҷигаратро пора мекунам. Гап зан, дар куҷоянд? Сарде, дастам дард кард. Айб аст, Доған, аз кори кардаат шарм Ту намекунӣ. фоҳиша нашав! Доған. Ба худо рост ба ҷои беодам мебарам. Гӯшҳоятро майда майда карда ба сагҳо мепартоям. Гап зан, ҷояшонро гап зан мегӯям. Куш маро, Доған, куш. Аз даҳонам ягон гап намегирӣ. Доған, айб аст. Рафтем, рафтем, рафтем. Майлаш, ин дафъа раҳо хӯрдӣ. Бори дигар мебинем. Шумо хубед, хонум Ҳурия? Неамак, ин занро кушед ҳам, пора кунед ҳам, ҷояшонро намегӯяд. Вай шояд нагӯяд, аммо моро бурда метавонад. Ин чӣ хел мешавад, Ҳошим? Ҳорун дар ин ҷо нест. Ягона даромади Ҳурия аз кирояи дукони Маҳмад меояд. Ӯро тарсонда пеш мекунем. Бе як танга ки монд, зуд ба назди Ҳорун меравад. Офарин, амак, хеле хуб фикр кардӣ. Чӣ хеле ки мегӯяд, асбро рафтан гирад, зинаша меравад. Ин хел бошад, барои шумо як қаҳваи олӣ, ҷаноб Доған. Писарам, биё, биё. Биё, барои пиёлаҳоро аз ҷевон гир. Биё, биё. Меоям, меоям, янга. Ба ман гӯш кун, Доған. Ин Ҳамза бо Ҳурия чӣ хел муносибат доранд? Чӣ хел муносибат, янга? Албатта бад. Агар фурсаташро пайдо кунад, дар як қошуқ об ӯро ғарқ мекунад. Янга, Саида гурехта рафт. Ба ин оила як тӯи обод лозим аст. Ҳамин тавр не? Каме дигар сабр кун, худо хоҳад тӯй мешавад. Ҳуҷҷатҳои лозимаро навиштам. Гиред. Ин барои хонадоршавиятон. Инашро ҳам гиред, пур карда биёред. Ташаккур. Саломат бошед. Чӣ мехоҳед? Аз ин дукон зуд мебароӣ, Маҳмад. Барои худат ҷои дигар меёбӣ. Моро маҷбур накун ки. Душманиятон бо хонум Ҳурия аст, ба ман дахл надорад. Ман чӣ гуноҳ дорам ки аз ин ҷо равам? Ман дар ин ҷо кор мекунам. Чаро ман бояд аз ин ҷо равам? Гапамро нашунидӣ, Маҳмад? Бо ту аз ин дукон меравӣ гуфтам. Кори кардаатон айб аст. Ман равам ҳам, ягона даромади хонум Ҳурия аз ин дукон аст. Айб нест магар? Ду танга даромади ин занро дидан наметавонед. Хомӯш, лаънатӣ. Фикри туро ягон хел пурсид. Ягон кас пурсид фикри туро? Доған накун. Ту чӣ фоида ки ман аст? Ба номи Худо накун. Ба мо ақл нишон медиҳӣ. Доған, ин корро накун. Илтиҷо мекунам, накун ин корро. Ин корро накун. Сармояи ман аст. Лаънатӣ! Садоят набарояд! Ин дуконро ба сарат резам ҳам, туро дар такаш гӯронам ҳам, садоят набарояд! Дар паҳлӯят адаликиҳо мебошанд. Мо агар хоҳем, каллаи пусидаатро сармоя мекунем. Дар кӯчаҳо гадоӣ мекунӣ. Бас шуд, бас гуфтам, Доған. Гап зан, Муҳаммад, аз ин дукон меравӣ ё намеравӣ? Яъне аз бонк хостанд, яъне онҳо мехоҳанд ҳамин тавр, барое ки аз куҷо буданаш. Ҳа, ҳамин тавр. Вай боз якто барои Сурма мегирам. Барои чӣ? Барои ӯ ҳам аз бонк хостанд магар? Аҳа. Салом, Сурма. Халал нарасондам? Чӣ шуд, Доған? Чаро омадӣ? Бо чӣ кор машғулӣ? Барои дидан омадам. Кани бинем духтур хонум духтуриашро мекунад ё ғами арӯсиашро. Сафсатаҳои туро гӯш кардан намехоҳам, Доған. Илтимос, баро, кор дорам. Маро амаки ҳамзаам равон карданд барои туро назорат кардан. Аммо кори бад ҳам накардааст. Як ҳоле дорӣ, ки дилам ба ту месӯзад. Ҳатто ба ранҷидан ҳам намеарзӣ, Доған. Акнун илтимос, баро, рав, рав, кор дорам. Меравам, аммо аввал камтар гап занем, хонум Сурма. Умар, исто, писарам. Туро дар осмон мекофтам, аммо дар замин пайдо кардам. Чӣ шуд, Умар? Ин чӣ коғазҳо? Дар беморхона кор карданамро ба ман манъ карданд. Ин табассуми кардаат барои пеш кардан аст магар? Тақдир. Шумо чӣ гуфтанӣ будед? Писарам, холаи Ҳурия барои худаш ҷои нишаст намеёбад. Чаро дар куҷо будани Ҳоруну Саидаро намегӯӣ? Ама амакаам аввал холаи Ҳурияро азоб медиҳанд. Агар фаҳманд, ки зани бечора ҷояшонро медонад, ба ӯ зулм мекунанд. Рост мегӯӣ, писарам, лекин ту як маротиба даромада ба Ҳурия хабари хуш расон, майлаш? Майлаш, ама, шумо ҳам ғам нахӯред. Саломат бош, писарам. Хуш бошед. Як бор ҷасти малахак, ду бор ҷасти малахак, охир ба дасти малахак. Пойҳоятро мешиканам, малахак. Падарат қасам хӯрд, Сурма. Умари малах боз як бор париданӣ шавад, пойҳояшро нею сарашро меканам, бохабар бош. Фаҳмидам, Доған. Акнун рав, кор дорам. Ту чӣ, аз ман безор шудӣ? Як коғазро аз байнаш дуто кунӣ, чӣ мешавад? Истифода бурда намешавад, аз кор мебарояд. Агар хоҳӣ ки Умар мисли ин коғаз дупора нашавад, рафтори хуб кун. Зиқ нашавед, холаи Ҳурия, онҳо хуб ҳастанд. Дар куҷоянд? Чӣ кор мекунанд? Ба сарам 1001 фикр меояд. Дар куҷо буданашон муҳим нест. Муҳимаш он аст, ки сиҳату саломату хушбахтанд. Чӣ бошад? Марҳамат. Ин чӣ, Ҳалима? Оши худоӣ. Аз афташ ба фақирон кӯмак кардан дар хуни адалигиҳо ҳаст. Намурдаем, кӯмак мекунем. Ба кӯмаки ту эҳтиёҷ надорем, Ҳалима. Ин хел нагӯй. Писарат гурехт, иҷоракори дукона ҳам рафт. Чӣ? Ба як танга мондӣ, душвор мешавад. Чӣ хел дуконро холӣ карду рафт, янга? О, ҳоло он хабар надоред? Хуш бошед. Чӣ шуд, акаи Маҳмад? Чаро дуконро холӣ мекунед? Маҳмад, писарам, чӣ шуд? Бубахшед, хонум Ҳурия, ин дукон ба сарам бало овард. Адалигиҳо оварданд. Холаи Ҳурия. Ту инҷо мон, Умар. Ғазаб дили туро сиёҳ кардааст, Ҳамза. Ин чӣ зулм аст, ки ба ҳама мекунӣ? Касе ки ба Ҳамзаи адалигӣ сарашро мебардорад, ҷазояшро мебинад. Ту аввал ин саволро ба писарат деҳ. Хонаамро сӯзонӣ, маро бе як тангагузорӣ ҳам барои хушбахтии писарам ҳама корро мекунам. Як равият аз ҳад гузашт, Ҳамза. Ин ҳанӯз ҳеҷ чиз нест, Ҳурия. Рӯзҳои хубро бо шам мекобед. Мон, Умар. Онҳо аз ҳад гузаронданд. Амакҳоят аз доираи одамгарӣ баромадаанд. Шояд Ҳорун кори дуруст кард, ки аз ин ҷо баромада рафт. Кош ки ту ҳам дар ин ҷойҳо парешон намегаштию баромада мерафтӣ. Рост мегӯед, холаи Ҳурия, маҷбурем ки равем. Чанд вақт боз шуморо нороҳат мекунад? 1-2 ҳафта шуд. Фикр кардам, мегузарад. Парво накардам. Шабҳо хобатон намебарад? Шояд асабӣ шудед ё сахт аз чизе ранҷидед. Апаи Алия, ман ҳам духтурам ва ҳам хоҳаратон ҳастам. Дардатонро надонам ба шумо чӣ гуна кӯмак расонам. Умар, писарам. Падар, чӣ ҳол дорӣ? Ман хубам. Мебинам, ки ту ҳам хуб ҳастӣ. Сабаби хурсандият чӣ бошад? Шуморо дидам, хурсанд шудам, падар. Дигар чӣ мешуд? Чӣ, ман туро намешиносам, магар? Ту аз хурдӣ ҳамин тавр будӣ. Як чизро пинҳон карданӣ бошӣ, рӯят сурх мешуд. Гап зан, кани чӣ шуд? Падар, саросима шуда, иҷозат нагирифта бошам ҳам, лекин фикратонро донистан мехоҳам. Пагоҳ бо сурма хонадор мешавем. Чӣ? Рост мегӯӣ, Умар? Хайрият, писарам, хайрият. Модарат ин рӯзро надид. Афсӯс, писарам, худо бахтатонро диҳад. Амакҳоят чӣ, Умар? Онҳо дар ин хусус чӣ андеша доранд? Ҳеҷ кас намедонад, падар. Пинҳон мешавад. Моро душман меҳисобанд. Лекин маҷбур шудам. Боз каме фишор оранд, аз маҳалла баромада меравем. Рав, писарам. Азоби додаашон бас аст. Ба ту як чизи муҳим мегӯям, Умар. Чанд рӯз боз аз фикри зиёд хобам намебарад. Аз амаки Ҳошимат эҳтиёт шав. Медонӣ ки ваколатномаамон дар дасти вай аст. Чӣ кор карданаш маълум нест. Мабодо тамоми сарватамонро аз худ накунад, писарам. Чӣ шуд, Умар? Чаро хомӯшӣ? Амаки Ҳошимам хона ва тамоми молу мулкамонро аз худ кардааст. Бо фикрат каме ҷанҷол кардем. Асабӣ шудам, сарам ба дард даромад. Бемории шумо бемории асаб аст, апай Алия. Мо дар ин ҷо духтури асаб надорем. Барои ҳамин шуморо ба беморхонаи шаҳр равон мекунам. Аҳволи ту ҳам хуб нест, Сурма. Каме зиқ ҳастӣ ба фикрам. Хомӯшӣ пеш аз тӯфон. Хубам, ғам нахӯред. Майлаш, ман ҳам меравам. Худо шифо диҳад, апа. Ташаккур, Сурма. Аввал аз хона пеш карданд, падар. Баъд бо амаки Ҳамзаам якҷоя шуда аз кор пеш карданд. Падар, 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 чӣ шуд? Падар, кош ки намегуфтам. Чӣ, писарам? Чизе шуда шуд, писарам. Саломатӣ бошад, бас аст. Ту рафта тайёриятро бин. Баъд гам мезанем. Падар, ҳолатон хуб аст? Албатта хубам. Писарам, охир ту пагоҳ хонадор мешавӣ. Хуб нашуд. Беҳтараш намегуфтам, хола. Дар охир мефаҳмид, писарам. Хеле хуб шуд, ки аз ту фаҳмид. Инаш рост, лекин вақте ки фаҳмид, каме зиқ шуд. Падарат ҳақ ҳаст, ки зиқ мешавад. Амакҳоят додар ҳастанд ё душман маълум нест. Бобоятро ҳатто ҳурмат намекунанд. Корро аз пушт задӣ. Корро аз пушт задӣ. Ба ту чӣ шуд, Али? Аз вохӯрӣ омадӣ, ту ҳол дар ҷоят нишаста наметавонӣ? Корро аз пушт задӣ. Корро аз пушт задӣ. Аз пушт задӣ. Ором шав, Али, биё чой нӯшем. Рамзиро, Рамзиро ӯ куштааст. Яъне нияташ маро ба ҳабс шинонда, молу мулкамро мусодира намудан будааст. Мурдани ту барои накам беҳтар аст. Охир, чи якаму додарид? Чи якаму додарид? Зарде, зарде! Зудтар, ин бемор маҳбус аст. Зудтар бошад. Зудтар, зудтар. Ин падари Умар аст, духтур. Зудтар, зудтар. Ба ин тараф. Зудтар бошед. Дастатон дард накунад. Нӯши ҷон, писарам. Шуморо ҳам ғам додам, холаи Ҳурия. Ташаккури зиёд. Чӣ мегӯӣ ту, писарам? Лекин ба худо ҳайрон шудам, ки ин либосҳоро пӯшида ба куҷо меравӣ? Ба ягон тӯй меравӣ, писарам? Ҳоло намегӯям. Алло? Шуморо шинохтам. Чӣ шуд? Тинҷӣ аст? Чӣ? Чӣ шуд, Умар? Падарам. Ӯро ба беморхона оварданд. Чӣ? Ҳаворо зиёд кардед? Зиёд кардам. Набзашро санҷед, набзашро. Дидам. Нафаскашиаш қатъ нашавад. Дилаш аз кор намонад, зуд бошед. Ҳаворо ман медиҳам, духтур. Беморро бояд наҷот диҳем. Ин хел нестед, зуд бошед охир. Даромадан мумкин нест. Дар дохил падари ман аст. Ман духтурам. Касе ки набошӣ, бародар, даромадан мумкин нест. Хоним ҳамшира, ба падарам чӣ шуд? Ӯ зинда аст. Аввалинро бо ин зарб мекунӣ. Фаҳмидам. 6 кара 4 24, аз 24 4-ро гирем 20 мемонад. Ё тавба, 2 кара 2 4 буданашро мошина ҳисоб кунӣ ҳам мегӯяд. Ба фикри ман ба ҷои фанни риёзӣ фанни ҳаётшиносиро омӯзонанд ба бачаҳо бисёр хуб мешавад. Ана ҳамин тавр, ҳа? Офарин, бибиҷон. Ай, бахшед. Нохост шуд, фикра тоза мекунам. Эй, дар ин сину сол дасту поя суст шудааст чист? Бечора духтар чанд рӯз боз хобаш намебарад. Фикра дилаш мезанад. Хайр, чӣ кор кунам? Беморам гуфта ҳама чизро резондан мегирад. Имрӯз ба Сурма худашро нишон дод. Сурма ӯро ба назди духтури асаб фиристодааст. Пагоҳ ту ӯро ба шаҳр мебарӣ, фаҳмидӣ? Ба шаҳр? Ҳа. Майлаш, хайр. Майлаш, пагоҳ мебарам. Офарин. Аллои Шил, чӣ ҳол дорӣ? Хубам, Фикрат, ту чӣ ҳол дорӣ? Ман ҳам хубам. Пагоҳ ба шаҳр меравам. Туро дидан мехоҳам. Майлаш, аммо маро дида шояд ки нашиносӣ. Чӣ хел? Мӯямро каме дигар кардам. Медонӣ, занҳо агар зиқ шаванд, аввал мӯи сарашонро иваз мекунанд. Туро ранҷондам, Мишел, бубахш. Аммо пагоҳ туро мешавам. Майла ҷонакам, то боз дид. Фикрат, аз ман наранҷидӣ? Наранҷидам. Ҳолат хуб нест охир. На он қадар муҳим. Сурма ба беморхонаи шаҳр равон кард. Майлаш, пагоҳ ман туро мебарам. Ташаккур, Фикрат. Сидиқа! Кар шудӣ магар? Чаро мисли хурус ин қадар дод не, а? Дар ин хона ғайр аз ту ҳеҷ кас. Чаро тирезаро мекушоӣ? Фуромада дарро кушо. Дарро намекушоям, Ҳошим. Шукр кун ки тирезаро кушодам. Занак, дар ин ҳавои хунук маро мунтазир накун. Кушо дарро. Ту одамонро аз дар берун мекунӣ, ягон бор фикр кардаӣ, Ҳошим? Акнун ту берун аз дар ист. Шояд ақлат ба ҷой? Сидиқа, кушо дарро. Сидиқа. Оҳо! Бубахшед, оғои Ҳошим, имшаб дар меҳмонхона ҷой нест. Дар хунукӣ камтар ларзед, баъд азоби мазлумонро мефаҳмед. Шаб ба хайр, Ҳошим. Шаби моро саҳар ҳаст, Сидиқа. Сабр кун, писарам, ту ҳам духтур ҳастӣ. Маълум аст ки кӯшиш карда истодаам. Барои сабр карданам қувват намондааст. Чаро хомӯшед? Чизе гӯед охир, илтимос. Духтур. Падаратон зинда аст, ғам нахӯред, аммо сактаи дилро аз сар гузаронед. Худо шифо диҳад. Шукри Худо. Даромада наметавонед. Падарам аст. Танҳо якчанд дақиқа, илтимос. Фақат зудтар. Падар, падар, тарсидам ки маро танҳо мегузорӣ. То вақте ки ман дар ин сурохӣ ҳастам, ту танҳоӣ, Умар. Гӯш кун, писарам, ба ман кӯмак мерасонӣ? Албатта кӯмак мерасонам. Барои гурехтанам? Боз як чой бар Ҳурмуз. Акай оши маҳкам карда набудем. Медонед, имшаб барвақт маҳкам мекунем. Қаҳвахонаи акам аст. Чӣ қадар хоҳам мешинам, фаҳмидӣ? Туро ба сари ман хоҷаин намондаанд. Астағфирулло, акай ошим. Лозим бошад то саҳар кушода мемонем. Агар ҷое рафта надошта бошед, нишастан гиред. Чаро ҷое рафта надоштам? Меравам ана. Гир қаҳваатро ба сарат рез. Наметавонам, падар. Гурехта чӣ кор мекунед? Аз ҳошим қасдамро мегирам. Падарҷон, шумо хубтар медонед. Бадиро бо бадӣ ҷавоб намедиҳанд. Иҷозат диҳед дигар роҳашро ёбем. Бо хости Худо як адвокати хуб ёфта шуморо. Нангапамро гуфтам. Дигар чизе шунидан намехоҳам. Агар кӯмак надиҳӣ, худам мегурезам. Не, падар, иҷозат намедиҳам. Чӣ шуд? Падарамро дар зери назорат гиред. Гурехтан мехоҳад. Бубахшед, падар. Тарбияе ки аз шумо гирифтам иҷозат намедиҳад ки падар ба ман бовар кунед. Чӣ нигоҳ мекунӣ, девона? Ҳеҷ. Ба беморхона мерафтам. Туро ин хел бемор дидаму истодаму нигоҳ кардам. Кордор набош, раб. Аз гуруснагӣ девона шудам. Ягон дағалӣ накунам. Дар ин дунё ду луқма хӯри сер мешавӣ. Дар он ҷо чӣ? Нахӯр луқмаи ҳаромро. Саратро ба оташ нагузор. Ҳалол хӯр, аз бало халос мешавӣ. Ту чиҳо мегӯӣ? Мегӯям табақча ҳаром ё ҳалол буданашро нигоҳ накарда меъдаро пур мекунад. Майлашу чӣ алоқа дорад ин? Алоқаашро ту ёб, рафиқ Ҳошим. Як рӯз гурусна монӣ, дар он дунё як рӯзатро наҷот медиҳӣ. Чӣ хел боз як рӯз? Ҳа, луқмаи ҳаром, ҳа, як луқма аз оташ аз даҳона даромада сӯзонда сӯзонда ба меъдаат меравад. Эй одам, ман чӣ коре мекунам? Бо ақла мекунам, бо ҳунара мекунам. Мисли ту хаёлӣ не. Ҳунарат одамҳоро фиреб додан бошад, сеҳргарон аз ту пурҳунартар ҳастанд. Яъне ҳунарат дурӯғгӯӣ бошад, дар ин кор аз ту хубтараш ҳам ҳаст. Ту на бо ҳунар ҳастӣ ва на бо ақл. Даромадат ҳаром шудааст, чунки соҳиби луқмаи ҳаром ҳастӣ ту. Эй одам, ба гапҳои ту гӯш кунам аз гуруснагӣ мемурам. Гуфтаи ман мешуд, хуб мешуд. Чӣ қадар мехоҳӣ нӯш, чӣ қадар мехоҳӣ хӯрдан гир. Ин хел бошад, чӣ кор дорӣ ба ман? Хоҳам менӯшам, хоҳам наменӯшам, соҳиби ихтиёрам. Ту парвоз кун, ман ҳам месӯзам. Танҳо устухон месӯзад. Паридан маърифат мешуд, гунҷишкҳо шоҳи дунё мешуданд. Аммо ту сӯхтанро осон фикр накун. Гурусна мондӣ? Гир инро хӯр. Худо ризқатро аз як ҷо медиҳад. Аммо сӯхтанро боз як бор фикр кун. Майлаш, ташаккур. Чунон гуруснаам ки гир, гир. Ин чӣ худаш? Оташ аст, рафиқ Ҳошим, оташ. Инашро фаҳмидам, одам. Пеш аз ту рафтагиҳо ҷавоби амалҳояшонро медиҳанд. Ту боша ҳисси замини дигар касро соҳибӣ мекунӣ. Дар оташ чӣ қадар тоқат карда метавонӣ, ҳамон қадар бо оташ бозӣ кун, рафиқ Ҳошим. Гӯш кун, калпанг. Рафиқ Ҳошим не, Ҳошим, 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 Ҳошим. Ҳошим ҳастӣ. Ҳошим ҳастӣ. Ҳошим. Худоё, чӣ бошад дар ин нимшаб? Чӣ шуд, амак? Чаро дарро бо мушт Дар мезанӣ? куҷо будӣ, ки дар озурда кушодӣ? Имшаб дар хонаи ту мемонам. Чӣ шуд, амак? Ягон чизи бад нашудааст, иншолло? Не, ҷонам, барои вай омадам. Се дақиқаро назанам гуфта ба хона нарафтам. Сар як гуноҳ карда буд, хеле зада будам, баъд зис кунам. Як тарафист, як тарафист, як тарафист. Исто, исто, худоё. Ҳозир хонаро ман кори кардаш ба ёдам меояд, боз мезанам, асабам вайрон мешавад, беҳтараш наравам. Я худоё, янгам ҳам дар назди тиреза чашмаконашон чор. Хеле чашмаш чор. Ту бисёр гап назанам, ба ман хӯрок дед, гурусна мондам. Як кас як чиз доду 100 гап гуфт. Ман ҳам нахӯрдаму ба сагҳо додам. Ба худо, амак, агар гурусна бошӣ, ҳеҷ чиз надорам, танҳо ана нони қоқ ва боз ана ин. Кош ки ҳамон чизро мехӯрдӣ. آسمان مثل سما است. ستاره، آفتاب، ابر، همه چیز در آنها به حضور است. میدانی برای چی جانم؟ Биёед, амаки Қурбон, шинед. Чаро онҳо ба ҳузуранду мо беҳузур? چون که آنها به فرمان آمده، با فرمان میروند، به فرمان قدم نمیگذارند. لیکن انسان همین طور است مگر؟ نمیداند که اطاعت چی است و چه خیلی که خواهد رفتار میکند. Ақлам намерасад, амаки Қурбон. Ман ба амакҳоям чӣ бадӣ кардам? Чаро намегузоранд, ки ман хушбахт шавам? Охир ман тайёрам барои онҳо ҷонамро диҳам. اگر عقل همه چیز را میفهمید، خدا دل را نمیآفرید. در کجایی که عقل نرسد، با دلت فکر کن. آنجا صدای وجدانت است، دروغ نمیگوید. دوستم علی بیمار شده است، خدا شفا دهد. Бале, амаки Қурбон, ҳозир дар беморхона аст, лекин намегузарад, ба фикрам, дигар намегузарад. Ай, این چه گپ جانم؟ تو چه ها میگویی؟ بس کن. Ҳама вақт дарди хушбахтӣ. Наметавонам, наметавонам. خوشبختی فقط مگر در کار کردن است؟ خوشبختی تنها از تو وابسته است؟ Чӣ кор кунам, амаки Қурбон, чӣ кор кунам? از من نرنج، قربانت شوم. نگاه کن، چشمانت میپرد. Нафаҳмидам, амаки Қурбон. گوش کن جانم، یک اطراف را نگاه کن. بیمارها، فقیرها، یتیمها، بیچارها، گریه میکردگی ها، درمندان، نفرانی که به دردشان درمان میکابند، در حبس بودگی ها، موسفیدان. اینقدر آدمانی غمدار باشد، تو چه خیلی خرسند میشه؟ کدام آدمی با وجدان سرش را به بالش گذاشته به حضور خواب کرده میتواند؟ Аммо инсон бояд пешашро нигоҳ кунад. پیش کجا، پشت کجا جانم؟ نگاه کن، پیشم اینجا، اکنون پشتم پیشم شد. دیدی؟ حاضر روی، رویت به این طرف نگاه میکند، برگردی در پشت یک شکسته پاره میبینی. کی میداند در زیر شکسته پاره کیها ماندن؟ تو هم هیچگاه ارادت را نشکن عزیز. سلامت باشی هم. به پدرت سلام رسان. Ба ҳар як кӯмак мехостагӣ даст дароз карда, роҳамонро гум кардем, амаки Қурбон. Меравем аз ин ҷо, ба ақиб нигоҳ накарда меравем. Аз ҳама хубаш, ба фикрам, ана ҳамин аст. Гӯё ки арӯс мешуда бошӣ, духтаракам. Маро тарсондед, модарҷон. Саида боз ба ёдам омад. Духтари ҷавон танҳо чӣ кор мекарда бошад? Уф, аз ман гап гирифтанӣ бошед, беҳуда вақтатонро сарф накунед, модарҷон. Вай рафт, ба тақдирам тан додам. Аз дастам ҳеҷ кор намеояд. Чӣ кор кунам? Дар либоси арӯсӣ духтарамро надидам. Месӯзам. Ақаллан, ақаллан туро дар либоси арӯсӣ бинам. Ба модарам бигӯям ё не? Акнун туро дар либоси арӯсӣ бинам, мегӯям. Мисли қӯи сафед. Ба таклифи доған не нагӯй, духтаракам. Ҳа, гӯй. Шумо ҳеҷ фикратонро иваз накардед. Маро хонадор карда хушбахтии маро мехоҳед ё ин ки хушбахтии худатонро? Намефаҳмам. Ман аз бахтам рӯй намегардонам. Фаҳмидед, модарҷон? Ҳеҷ вақт рӯй намегардонам. Лекин агар домод доған бошад, ҳеҷ вақт маро дар либоси арӯсӣ намебинед. Як рави ин духтар маро девона мекунад. Дилатон сахт-сахт мезанад, дастатон карахт мешавад, пеши чашмонатон сиёҳӣ зада, гӯё ки дар таҳлукаед, ҳамин тавр? Ҳамин хел, духтур. Бисёр вақт аз танҳо мондан метарсам. Мефаҳмам. Бемориам чӣ ном дорад? Ҳамаи ин оқибати шиддати асаб аст. Доруи навиштаамро дар вақташ истеъмол намоед. Шояд рӯзҳои аввал саратон чарх занад. Лекин дору хӯрданро давом диҳед. Баъд аз 3 рӯз назда моед. Ташаккури зиёд, духтур. Худо шифо диҳад. Саломат бошед. Ташаккур. Чӣ шуд, Алия? Гӯё ки дилам ва асабам бемор будааст. Рафтем. Фикрат, то инҷо омадем, биё холатро хабар гирем. Майлаш, Алия, ту хабар гир. Ман каме кор дорам. Ҳамин ки корам тамом шуд, ман туро мебарам. Майлаш. Падар, хуб ҳастед? Мебахшӣ ки дишаб туро ранҷондам. Дар рӯзи никоҳ. Муҳим нест, падар. Шуморо ҳеҷ гоҳ ин хел надида будам. Ҳайрон шудам. Падарҷон, акнун ором шудед? Кор кардаи Ҳошим ғазабамро овард. Ман инро фаромӯш намекунам. Ман ягон рафтори беҷо карда на шуморо ва на худамро ба сахтӣ намегузорам. Худо бахтатонро диҳаду роҳатон кушода шавад, писарам. Ташаккур, падар. Худо ҳофиз. Сурма. Умар? Чаро ту дар ин ҷоӣ? Падарам дишаб ба беморхона овардам. Худоё, чӣ ҳол доранд? Хубанд? Ҳамааш гузашт. Шаб аҳволаш каме бад шуд. Ман ҳам барои иҷозат гирифтан омадам. Никоҳро ба дигар рӯз мегузаронем. Не, Сурма. Рӯзеро ки солҳо боз интизораш будем. Намехоҳам гузарад. Охир мо ба ҳамдигар ваъда додем. Биё рафтем, корҳоро ба анҷом расонем. Рафтем, Умар. Аммо якҷоя набинанд, хуб мешавад. Дар хонаи никоҳ вомехӯрем. Фаҳмидам. دخترم به تو چی شد؟ خوبم. رنگ رویت پریده است. از بیمارخانه می آیم. دارو گرفتم، به فکرم تاثیرش. خودت را احتیاط کن. خوبم. شفا یاب. خوب دخترم. Хонум, хонум, ба шумо чӣ шуд? Сарам каме тоб мехӯрад. Ба хонаи холаи Зумрат омадам, ба фикрам нест. Биёед ба хонаи мо дароед. Хезед, хезед. Ҳолатон шуморо ҳолатон нороҳат хуб нест. мекунам. Чиҳо мегӯед? Чӣ хел нороҳат? Ташаккури зиёд. Оҳиста. Биёед. Марҳамат, шинед. Ташаккури зиёд. Шуморо нороҳат кардам. Чӣ хел боз нороҳат? Роҳат бошед. Ҳис кунед, ки дар хонаи холаи Зумрат ҳастед. Инҷост, ҳамсоя? Чӣ шуд? Боз ба чизе қаҳрат омадааст? Не, ту ба куҷо меравӣ, сардор? Аз афташ хӯрокро аз ҳад зиёд хӯрдам, ҳамсоя. Гуфтам каме роҳ гардам, ҳал шавад. Ҳамин тавр. Хоб, набошад, роҳгард ҳал шавад. Майлаш. Акнун рост ба мактаб, ҷонаки ман, фаҳмидӣ, бачаҳаки бо ақлаки ман, ширинаки ман. Канира, оҳиста, оҳиста. Дар мактаб бисёр давида либосатро ифлос накунӣ. Ман Майлаш, бибиҷон. Ширинаки ман. Ин чӣ хел ба хона зада даромадан, ҳошӣ? Ба қалаи душман ҳуҷум мекунӣ ё гуруснагият ба сарат зад? Ту то ҳол бо ман бозӣ мекунӣ? Ту занам бошӣ, чоятро бояд донӣ, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ ё не? Маро сардият, сардият. Сардӣ дар назди шумо айб мешавад. Чӣ кор кунем? Бо бояд муш мехоҳад. Биё, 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 зурбошӣ, наздиктар биё. Бибиамро назанед. Биё, хел, тарсидӣ. Бобоҷон, назанед, илтимос. Майлаш, ту дар ҳаққи инҳо дуо гӯй, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ? Ана акнун ин хонаро як соҳибаш маҳкам мекунад ва мекушояд. Модам ки хӯрок хӯрдан намехоҳӣ, аз ин пас на дар сари миз мешинӣ ва на як луқма нон мехӯрӣ. Ана баъд аҳволатро мебинам. Намехӯрам. Ман зори луқмаи ҳароми ту нестам. Мебинем, мебинем. Рав, рав, писарам, ба даст биё. Рав. Дод задан осон аст. Хуш омада, ака, марҳамат. Марҳамат, киро мекӯбед? Ишил хонум ҳамин ҷоянд? Не, имрӯз ӯро дида наметавонед. Инҷо таъмир аст. Охир ҳафта бе. Марҳамат, каме дуғоб нӯшед. Ташаккур. Заҳмат кашидед. Гӯё шуморо дар куҷое дидаам, лекин дар куҷо? Шояд ба хонаи холаи Зумрат омада маро дида бошед. Мумкин. Хуб гузашт, ташаккури зиёд. Медонӣ, ман ҳам ҳамин дардро дорам. Бисёри беморӣ аз асаб. Бо одамон муносибат кардан душвор аст. Ту чӣ кор мекунӣ? Кори вазнин ба фикрам. Ман сароянда. Дар як ҷое кор мекунам, ки ба худам ҳеҷ маъқул нест. Дар ҳаётам ин корро намекардам, лекин ҳаёт маро маҷбур кард. Маҷбур. Ту роҳат бош. Лабай. Ишил, салом. Ба ҷои корат омадам, таъмир будааст. Туро дидан мехостам, лекин Вай, вай, ман ҳам хело мехостам, аммо дар хона меҳмон дорам. Ба дигар рӯз монем, чӣ? Не, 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 суроғатро деҳ, Майлаш, медиҳам. Яктоги қаҳва менӯшем. Дигар вақт иншоаллоҳ. Ман равам акнун. Фикр мекунед, ки маро нороҳат кардед? Не, не, чиҳо мегӯед? Шумо хеле зани меҳрубонед. Баъди якчанд рӯз барои ташхис ба духтур меоям. Боз мебинем, суҳбат мекунем. Шумо ҳам хело зани меҳрубонед. Дар ин ҷо ягон дугонае надорам, ки дарди дил кунам. Аз шиносоӣ бо шумо хело шодам. Каме оҳиста хӯр, оҳиста. Дар ҳаётат хӯрокро надидаӣ чи, а? Аз ин хел хӯрок сер мешавам магар, Сидиқа? Ҳаром аст, ҳаром. Чӣ хеле ки мегӯянд, ҳаром аз ҳалол болаззаттар аст. Чӣ шуд, Ҳошим? Дар гулӯят мон магар, а? Мон, мон. Ба пуштат занам, а? Ба пуштат занам. Ҳаминро мехоҳӣ? Зада аз даҳонат ин луқмаи ҳаромро барорам. Зан гуфтем, куш нагуфтем ку. Чаро хӯрок бенахуд аст? Келин куҷост? Аз ту мепурсам. Ту одам намешавӣ. Алияро фикрат ба шаҳр ба беморхона бурд. Сурма ба он ҷо равон кард. Чӣ хел беморхона? Чӣ шудааст? Ба ту чӣ? Хайр, аз худат ягон кас дигарро фикр мекунӣ магар, а? Боз бо келин чӣ шуд? Дар ин ҷо табобат накардан, даниқ ягон дарди бад. Агар табобаташ қимат шавад чӣ? Як рӯз масраф накунед, роҳат намешавад, ҳаминтавр не? Рафта аз Сурма инро пурсам. Метавонед беморро баред. Доруҳои лозимаро ба навбатдори ҳабсхона навишта додаам. Аз ҳоли ӯ бохабар бошед. Худо шифо диҳад. Ташаккур. Сарбоз. Ҳеҷ тасаввур намекардам, ки тӯйи ман, хонадоршавии ман ҳамин хел мегузарад. Ман ҳам ҳаминтавр. Лекин чӣ хел буданаш муҳим нест акнун. Умар, маъмури никоҳ каме дер мемондааст. Ба як никоҳ рафтан, ҳанӯз барнагаштам. Агар хоҳед, баъд аз як соат биёед. Майлаш, ташаккур. Марҳамат, гузаред. Майлаш, ташаккур. Хайр то пагоҳ. Хуб шуд, ки ба мо гуфт. Набошад, як соат интизор мешудем. Бале, хеле хуб шудааст. Инҳо дар инҷо чӣ кор мекунанд? Эй, эй, Хулусӣ! Чӣ мехоҳед? Ба ту гап дорам, Хулусӣ. Умар ва Сурма чаро ба инҷо омаданд? Ба ту чӣ, Доған? Ин кор ба ту дахл надорад. Ҳоло ҳамин тараф инҷо биё! Чӣ карда истодаи, Доған? Чӣ хел дахл надорад, ҳайвон? Дахл дорад. Ҳатто ба як тори мӯи сурма чанд чинад ба ман дахл дорад. Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ, ҳайвон? Гап зан акнун. Дар инҷо чӣ кор мекарданд? Гап зан, лаънатӣ! Барои никоҳ омаданд. Баъд аз як соат хонадор мешаванд. Ин хел намешавад. Али дар беморхона чӣ кор мекунад? Чаро ин хел нигоҳ мекунӣ, Али? Ба ин корҳо дахлдор нашав гуфта кӯмак додам, магар ба хубиҳоям ҳамин хел ҷавоб медиҳӣ? Равшан, чанд сол боз аз ҳисоби ман зиндагӣ карданат бас набуд, ки боз ояндаи писарамро сӯзондӣ, тамоми моли мулкамро аз худ кардӣ. Боз бо кадом рӯй ба ман нигоҳ мекунӣ? Бо рӯи худам. Нафаре ки хуни ин оиларо резондааст, моли ин оила бо ӯ ҳаром аст. Аз хуни ҳеҷ касро нарезондам, Худо медонад. Аммо шайтон мегӯяд, ки ту бар ин бародарро куш. Доред ин қотилро, доред ин бародари қотиламро. Рамзиро ман накуштам. Касе кушт, ки моли мулкамро аз дастам гирифта, маро ба ҳабс шинонд. Ин туӣ, ту ӯро куштӣ. Бас кунед, ором шавед, оғои Али, бас кунед. Акнун ман туро мекушам ва оламро аз ту бар ин ифлосҳо пок месозам. Оғои Али, ором шавед. Силоҳи дар даст будаатонро партоед. Вазъиятро бадтар накунед, оғои Али, партоед. Наздик нашавед, метарсонам. Иҷозат намедиҳам, иҷозат намедиҳам. Ду дунё як шавад ҳам иҷозат намедиҳам. Доған, илтимос, қабул кун. Мо якдигарро дӯст медорем. Чӣ коре ки накунем, мо хонадор мешавем. Наздик нашавед, наздик нашавед, наздик нашавед, наздик нашавед. Хонадор намешавед, ҳатто дасти ҳамдигарро намедоред. Дасти сурма танҳо санги мазори туро медорад. Аммо Доған, илтимос, силоҳатро гир. Илтимос мекунам, Доған, накун. Бо зӯрӣ намешавад, Доған. Худро ба даст гир. Ин кор кори қалб аст. Қалби маро ту намефаҳмӣ, Байтор, намефаҳмӣ. Дар сарат як сурохӣ кунам, баъд мефаҳмӣ. Агар бо паррондан ҳал шавад, паррон. Аммо дониста бош, мо якдигарро дӯст медорем. Ишқи мо ишқи ҳақиқист, мефаҳмӣ, Доған? Воҳ, нигоҳ кун, Доған, дастат меларзад, чунки ту ҳам медонӣ, ки паррондан роҳи ҳалли масъала нест. Туро медонам, Доған. Паси ин нигоҳи золимат одами дигар нуфтааст. Ана вай Доған аст, Доғани ҳақиқӣ парронда наметавонад. Маро хеле маҷбур кардӣ, Байтор, хеле маҷбур кардӣ. Мемурӣ, ин хеле осон не. Барои мурдан сора карда мемурӣ, баъд мефаҳмӣ, ин Доған ҳамон Доған. Сурма баъд аз як соат дар бинои никоҳ вомехӯрем. Дар ин ҷо бисёр нагардем, хуб мешавад. Беморхона ҳам нарав. Натарсед, ман намегурезам. Танҳо доғи сарамро тоза мекунам. Накунед. Медонед ки гурехта наметавонед. Ақлатонро кор фармоед, таслим шавед. Савор шавед. Ба мошин савор шавед, мегӯям. Вагарна ин каждунро мепаронам. Накун, Али. Чӣ кор мекунӣ, Али? Паронед ӯро. Чаро интизоред? Паронед инро. Маро мекушад. Намебинед магар? Паронед зудтар. Ин кӣ бошад? Доған ин чӣ аҳвол аст? Сурма ва Умар хонадор мешаванд, янга. Чӣ? Боз чӣ хел хонадор шавӣ? Ҳуҷҷатҳоро пур карданд. Дар ҳукумати шаҳр никоҳ мекунанд. Ту мефаҳмӣ чӣ гуфта истодаӣ? Ҳуҷҷатҳои хонадоршавиро бо чашми худам дидам, амак. Чиро интизорем? Рафта монеъ шавем зудтар. 20 дақиқа монд. Худоё, зудтар вақтро гузарон, ки як дақиқа ба назарам як соат менамояд. Умар, бубахшед, боз ба шумо хабари нохуш медиҳам. Чӣ шуд? Падаратон дар назди беморхона амакатонро гаравгон гирифтанд. Чӣ гуфтед? Вазъият хело бад аст. Зудтар оед. Наздик нашавед, мепаронам. Наздик нашавед, мепаронам. Оғои Али, илтимос, силоҳатонро партоед. Вазъиятро бадтар накунед. Наздик нашавед. Наздик нашавед. Али, Али, Али ҷон, Али ҷон. Ба мошин савор шавед. Зуд бошед. Мепаронам. Зудтар савор шавед. Зудтар мегӯям. Зудтар. Ман ба ӯ нишон медиҳам. Савор шавед. Рафтем. Наҷон, ба ту мегӯям. Рафтем. Мегӯед. Ту нишон медиҳам. Охир куҷо шуди, Умар? Ҳамшира, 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 чӣ шуд? Падарам дар Амакатонро бо худашон бурданд. Ба куҷо рафтанд? Намедонам. Ҳеҷ касро наздик шудан намонданд. Салом. Бубахшед, каме дер мондам. Домод куҷост? Сурма ба ин чӣ хел ҷуръат кард? Аз ман бехабар бо вай чӣ хел хонадор мешавад? Аз ҳама бехабар, амак. Ба итор ба ҳеҷ кас хабар надода. Пинҳонӣ бо духтари шумо хонадор мешавад, амак. Ба авлод туф кардааст. Бо ин корҳои кардааш ба ҷонам расид. Ҷанозааш ҳам мисли никоҳаш мешавад. Ҳеҷ кас хабардор нашуда мегулонам ӯро, мегулонам. Хез, хез, гуфтам ба ту, хез. Ман ғуломат мешавам, Али. Маро сарде. Ман ба ту бадӣ накардам, Али. Гӯш кун аввал. Гӯш кун. Чанд сол боз хунамонро хӯрдӣ, мисли шулук ба рагҳомон часпидӣ. Акнун то инҷо гаёшим. Акнун гусанди сафед, гусанди сиёҳ маълум мешавад. Чӣ коре накардам, барои ту кардам, барои оиламон кардам, Али. Сарде маро ба номи Худо. Шуд акнун. На ба гапҳоят ва на ба фикрҳоят боварӣ дорам. Ба чашмам нигоҳ карда маро фурӯхтӣ. Ояндаи писарамро сӯзондӣ. Ман аз доштани ту бар ин акаи дурӯғгӯй шарм медорам. Накун, Алӣ. Ман куҷо? Аз ин дунё дафн шуда меравӣ. Чӣ кор мекунӣ? Рӯҳҳоятро ҳам ба замин мегӯронам. Хеш хеш мегӯям. Рогард, Рогард. Амакай, падарамро надидед? Не, надидам. Ягон воқеа шуд? Иншоалло намешавад. Мушкилиҳо чун тир ба пушти инсон мерасад. Гулӯяш баста мешавад, чашмаш сиёҳӣ мезанад. Вақти гурехтан аст. Инсон ҳама чизро партофта гурехтан мехоҳад, лекин намедонад ки пушташро гардонад, аз тарафи дигар зарбаи нав меояд. Ҳар зарба инсонро бисёртар ба гирдобаш мекашад, ҳатто агар нодида гирад ҳам. Чашмашро пӯшад, танҳо барои худаш торикӣ мекунад. Нури офтобро ҳамон касе мегирад, ки агар худ хоҳад. Баргашта рафтан танҳо гурехтан аст, вагарна шамоли дард дар ҳафт баҳор ҳеҷ касро намегузорад. Ба фикрам, домод намеояд. Боз як бори дигар занг занам, шояд ягон воқеа рӯй дода бошад. Ҷавоб намедиҳад. Ана омад. Рогард, Рогард, ту роҳи хиин ҳастӣ. Мисли каштум ба ҳамаи мо нест задӣ. Акнун мисли мор хазида хазида сӯи марг меравӣ. Маро ҳама вақт, ҳама вақт поймол мекардӣ. Али овозашро намебарорад гуфта, ҳатто луқмаамро аз даҳонам мегирифтӣ. Лекин хато кардӣ. Имрӯз Али акнун ҷони туро мегирад. Агар хоҳӣ, калимаи шаҳодататро хон. Ба ту ҳамин қадар вақт медиҳам. Дигар ҳеҷ чиз намондааст ки диҳам. Накун, Али, накун, накун. Чизе ки бихоҳӣ ба ту медиҳам. Ҳар чӣ қабул мешавад. Нафаси охиринатро сарф кардӣ. Али.